Дар ин ҷо се намуд мурғо ҳастанд: рабочка, доминант, домонбуранд ҳастанд. Ҳамино чуҷо тамошо кунед, ин тухмошон ай ҳамин мурғоми донашон чӣ хел, мисол рабочка чанд сомон, доминант. Мардон аз тамошо кунед, дар ин ҷо бисёр одамо мегӯяд, ки ман бад заминам нест, заминам нито, заминам шур. Тамошо кунед, ин ҳавлишон битон ҳастанд, ягон ҷои хокӣ надорад. Ин хобча ба хок қати поро аралаш карда, биогумус аралаш карда. Тамошо кунед, қаламфур пухтааст. Тамошо кунед, қаламфур ҳамин хобча ба. Мақсад саломатӣ. Ин рабочка, ино рабочка, ҳамаш рабочка. Салим ака, ҳамин нишон додаги чуҷо оянда худаш хурозу мокиёнаш ҳам хеле мешавад? Хурозаш ҳам хеле мешавад, мокиёнаш ҳам хеле мешавад. Аслан ино барои тухм маназ, тухм хубтара. Хубтара. Барои тухм ҳама ҷо ҳаст. Мо ина фабрика чиша гирифтем. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Имрӯзанги навори мо дар бораи мурғпарварӣ мешавад. Дар ин ҷо бисёр чуҷо ҳастанд. Дар ин ҷо се намуд мурғо ҳастанд: рабочка, доминант, домонбуранд ҳастанд. Ҳамино чуҷошон ҳастанд. Манзили мо ноҳия Ҷалдини Балхӣ, яъне Калхозоб мешавад. Дар ин ҷо агар чуҷошон дар кор бошад, марҳамат, фурӯшӣ ҳастанд. Ҳозир дар бораи ҳамино пурра маълумотро барои шумо мерасонем. Агар видеомон маъқул шида бошад, як лайк, подпискара фаромӯш накунед. Дар бораи ҳамин пурра маълумотшоро барои шумо ҳозир мерасонем. Мардони азиз, мо навора сар кардем аз соҳиби ҳамин мурғпарвар. Ҳозир барои шумо пурра маълумотро мерасонем. Салим аку, ино чӣ хел мурғо? Ино рабочка. Рабочка, ино аз куҷо омадаги, ака? Российский рабочка. Порода российский. Ина тамошо кунед, ино чуҷошон ҳастанд, фурӯшӣ гуфтед? Чуҷо фурӯшӣ ҳаст. Агар ягон кас пурсад, ино ҳам фурӯшӣ дар кор шавад, мефурӯшед ми ино? Не, мурғ фурӯшӣ надорем, тухм фурӯшӣ надорем ино. Фақат чуҷош фурӯшӣ дорем. Марҳамат, оз бардона чуҷошон барои шумо нишон дода гап зада мерем. Дар ин ҷо ина чуҷошон ҳастанд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана тамошо кунед. Оҳо, инҷа бо дига парода будааст. Сорти доминант, доминант. Сорти доминант. Ино ҳам чуҷо дорем фурӯшӣ. Иношам чуҷошон ҳастана. Во инҷа ба ина тухм кардааст. Тамошо кунед, ин тухмошон ай ҳамин мурғоми? И ҳамин доминанта чи худаш, мақсад ки барои зоташ аралаш шуданаш отдельно отдельно ҷо-ҷо кардагим худо, ҳар якташ ба веи худаш, мақсад аралаш нашавад. Пародаш вайрон нашавад. Ина, мардон азиз, тамошо кунед, тухмошон калон калон будааст. Ино тухмошон фурӯшӣ ҳам ҳастми? Не, тухм фурӯшӣ надорем. Фақат чуҷо дорем фурӯшӣ. Агар ягон касе якта нимта заказ кунад, чӣ хел, мефурӯшад ми? Хай, якта нимта агар ки вай бошад, наки бисёр фурӯшӣ надорем. Ина, мардон азиз, чуҷоошон ҳастанд, тамошо кунед. Ин чуҷоошон кадом чуҷо ино, ако? Нав буромадаги чӯҷа ино, чӯҷои ҳам рабочка, ҳам ломбранда, ҳам доминанта. Ино чӣ хел ино выбор мекунад, мақсад ки ҷудо мекунанд? Ин калонтар мешавад, сурташ маълум мешавад. Ман инҷа ба пака калон шудигиш ҳаст. Ино инкубатор буромадага? Ино инкубатор калон шудигиш ҳаст. Маълумот, мақсад, вид додаги рабочкаш ҳаст. Уже дар инҷо уже маълум мешавад, кадомаш рабочка, кадомаш доминант. Ина, мардони азиз, марҳамат, касоне ки ба чуҷо дар кор бошад, марҳамат, бемалол харидорӣ кунед, мешавад. Ино акун донашон чӣ хел, мисол рабочка чанд сомон, доминант? Ино ҳаста ки мақсад 3 рӯза, 4 рӯзаш ҳаст, фурӯшӣ дорам, 12 сомон сар мешавад. Донаша? Бо дорам, фурӯшӣ дорам, 10 рӯзаш 25 сомон, 15 рӯзаш уже 30 сомон ба мебурод. Мебурод. Ҳозир, мисол, якташ ҳаминаш чанд рӯза шудаги? Як ҳафтина шудаги. Як ҳафта. Нархошон чанд сомон? Як ҳафтина шудаги, 20 сомон арзиш дорад. 20 сомон. Якташа гирем, нишон тем, мешавад ми? Ин ҳоз якташа мегирем, барои шумо нишон метем. Мардони азиз, як донаш 20 сомон ҷуда будааст, як ҳафтаина. Ин рабочка? Ин рабочка. Рабочка. Так, инашам рабочка ми? Ино рабочка, рабочка. Ёшон ҳамаш як ҳафтаина? Ҳа, ино як ҳафтаина. Мана инаш нав, инаш ҳамин пешаш 2 рӯза шудиги. Ина тамошо кунем, мардони азиз, чӣ хел хушро. Ин тухм ба чӣ хел, ако, тухм ба? Ино сорт, сорти тухмиам. Сорти тухми? Сорт барои тухми. Ина тамошо кунем. Мақсад саломатӣ. Ин рабочка? Ино рабочка, ҳамаш рабочка. Ин донаш 20 сомон гуфтед, як донаш? Як ҳафтина шудиги, ҳозираш 20 сомон. Касе харидорӣ мекунад, 20 сомон. Агар бо муҳлаташ бисёр шуд, моям расходамон зиёдтар мешавад, аз рӯи ҳамон бо нархномаш камтар вай мешавад. Мисол, ҳозир дар инҷа чанд то чанд чанд мақсад ки расонда медиҳед? Бисёртар бошад, кам, чӣ хел, то чанд та, мақсад, 100 та, 200 та, 300 та? Заказ кунад, тайёр кардан метиҳед, а? Ҳамин территория худамон ман Қумсангин, Жиликул, Қабадиён, шаҳри Тӯс. Инҷо дастрас мерасонем. Бо дигар ноҳияҳо дар кор бошад, ҳамон кадар мегиред, мақсад бо бисёр инҷо клуб тамошо мекунанд, Фархору, Хуҷанду, тамоми ноҳияҳо, тамоми вилоятҳо мо тамошо мекунанд. Ҳай муомила карда, як шиша ба андохта, хушрӯ карда равон мекунед иншоалло. Ина бардон тамошо кунед. Ҳозир дар инҷа мо рабушкаро нишон додаем, а? Ино рабушка, ман доминант боло ба, қадамаш биятат рабушкашам ҳаст. Ин сиёҳо доминант не? Сиёҳо доминант. Ино чанд сомон нархошон? Ино ҳам камтар фарқият дорад ино. Я ҳафтина шидиги ҳамголи ҳамино, ино 25 сомон аст. Як ҳафтинаш 25 сомон, а? Акун ино тухм ба чӣ хел ако? Ино сурташ тухм ба нағз. Нағз, а? Сурт барои тухм хубтар аст. Ин хурӯзаш чанд сомон, мокиюнаш чанд сомон, чӣ хел мешавад ино? Нархошо фарқ мекунад не? Ду ҳафтина шавад, уже хурӯсу мокиюнаш фарқ мешавад. Мақсад хурӯзаш арзон ё ки мокиюнаш арзон, кадомаш арзонтар метиҳед? Акун мо арзаш метиҳем. Ҳам мокиюн, ҳам хурӯз метиҳем. Ҳам хурӯс метиҳем, ҳам мокиюн метиҳем. Касе кунад, мақсад хулас ҳамин нишон додагии мурғо ҳам хеле чӯҷа, ҳамин чӯҷаҳо худо хоҳад оянда ҳам хеле мешавад. Мурғо мешавад. Мурғо мешавад. Тамошо кунед. Ин ҳаст, бо ман сурташ ҳаст, ҳамин сиёям доминант. Инам доминант. Ино барои тухм аст? Барои тухм. Ман инҷа ба чӯҷаҳош ҳаст. Отдельно накардагиам. Ина ҳозир чӯҷаҳоша пештар нишон медиҳем. Ина мурғпарваро тамошо кунем, марҳамат. Дар инҷо бо хушрӯ хушрӯ чӯҷаҳо будааст. Ино як ҳафтаина шудаги? Ино як ҳафтаина. Ино ҳамаш чи ломбранд. Ломбранд. Уже вайш диге. Ина бо чӯҷаҳоро намудашон бисёр бисёр ламинант, ломбранд, домбранд. Тамоми чӯҷаҳо будааст. Аҷоибот. Ина тамошо кунем. Иношам чанд сомон ино ака? Ино ҳамаш як ҳафтина гузаштагӣ. Рабучкаш 20 сомон. Ломбрандаш 25 сомон. 25 сомон. Хулас қиматтаракош ма ин будастан ломбрандто. Сиёҳош камтар қиматтарак. Ина бардон аз тамошо кунем. Як ҳафтина. Ино ҳамашон инкубатор қати буромадаги? Инкубатор қати буромадаги. Бо калонтаракшам дорем ино. Куҷо ба уншам нишон метиҳем? Албатта. Ҳозир инҷо рафтан калонтаракшам нишон метиҳем. Салим ака ҳамин нишон додаги чӯҷо оянда худаш хурӯзу мокиёнаш ҳам хеле мешавад худо хоҳад? Хурӯсаш ҳам хеле мешавад, мокиёнаш ҳам хеле мешавад. Ино ба худо хоҳад гӯшти ба чӣ гӯшти ба зор ме ино барои тухм ба зор ме? Ино тухм ба нағз аст. Аслан ино барои тухм ба нағз, а? Тухм хубтар аст. Хубтар, а? Хоб, ина номаш ҳамон гуфтагӣ? Ломбранд. Ломбранд. 2.5 кило ҳозир вес дорад. 2.5 кило вес дорад. Ино ҳам гӯшт ба мешавад, тухм ба ки аҷоибот нағз. Тухми хуб дорад, сифаташ ҳам тухмаш бозор агар бошад, бозоргирай калон нағз. Ҳозир агар ҳамин тухмаша харем гуфта, тухмаш чанд сум бошад тахминан? Тахминан ҳозир тухми ҳамин барои хобдан ҳаста камёфта, ӯ 5 сомона арзиш дорад. То 5 сомон як дона тухм. Як дона тухми ломбранд арзиш дорад. Ҳозир ҳамин нишон додаги тухм тахминан 5 сомон, а? Ин ломбранд. Ломбранд тамошо кунед. Аҷоибот будааст. Хулас ина худо хоҳад ҳамин чӯҷаҳо оянда ҳам хеле мурғ мешавад. Ин ҳаст, сафедаш ҳам ҳаст, ман ҳамин сафедаш ҳам ломбранд. Ин зоташ ҳаст. Ҳамин чӯҷае ки ҳаст, тухмои ҳамино ҳаст дар ҳамин. Ина худо хоҳад акун то чанд моҳ дам хеле мурғ мешавад худо хоҳад? Ҳамин 5 моҳ ба тухм ба медарор. 5 моҳ ба? Нағз нигоҳ кунед, бо тезтарак медарор. Ина тамошо кунед, ҳамватанони азиз. Кадометон ба мурғпарвар бошед, марҳамат, чӯҷаҳо дар кор бошад, бемаро барои шумо расонидан медиҳад. Бози бо дигар сортошам ҳаст, унҷа нишон медиҳем. Мардон аз тамошо кунед, дар ин ҷо бисёр одамо мегӯяд ки ман ба заминам нест, заминам нито, заминам шур. Тамошо кунед, ин ҳавлишон битон ҳастанд, ягон ҷои хокӣ надорад. Ин хобча ба хок қати поро аралаш карда, биогумус аралаш карда. Тамошо кунед, қаламфур пухтааст. Тамошо кунед, қаламфур ҳамин хобча ба. Тамошо кунед, мардони азиз, мешудааст ки ина хобча баам карда, деҳқонӣ кардаанд. Тамошо кунед. Аҷоиб, ина қаламфурро тамошо кунед. Чӣ хел қаламфур шуда. Ҳамин хобча ба андохта, пору қати ҳамун биогумусу хок аралаш карда, ина қаламфур буромад. Дар он ҷо бо ҳозир ҳамдала қати помидорам шунонда будааст. Ҳозир акун ин таи шафтолу ба камтар ҷо будааст, ҳамина бодрин шунондааст. Ин бодринро набинед, бодринро пухтааст. Тамошо кунед. Аҷоибот, ина деҳқон мекардаги одам хобча ба шунонда, Бемалол деҳқонӣ мекардааст. Хоб, Салим ака, ин корма ай бозор худатон гирифта барои мурғои калон майда ино? Ино бо мурғои калон, мурғои ҳамин калон ба. Гандум мегирем, ҷугорӣ мегирем. Баъд қабли майда ҳам ҳаст, дар майда мекунем аппарат ба. Хет мемонем, камтар ардаш менем, камтар об мезанем. Ҳозир ҳаво гармтара. Барои хӯрданаш хубтар мешавад. Ва метем мурғоба. Айна фаҳмо. Ҳозир корм бозор ба чанд сомон як килош? Як килош корм 4 сомон аст. 4 сомон, ҳа? Як килош қопшаш 155 сомон меғалтад. 50 кило, ҳа? 40 кило. 40 кило. Ина мардони азиз, кормам ҳаст будааст, марҳамат. Корм 4 сомон будааст дар бозор. Бемалол шумо ҳамин мурғпарварӣ карда калон карда мегиред. Ина бо инҷа ба помидор кӯча шинондааст, помидорам ҳосил кардааст, тамошо кунед, аҷоибот. Акун замин нест, қопча ва пору андохта бемалол деҳқонӣ кардаистане, аҷоибот. Хоб, Салим ака, ино чӣ хеле чӯҷа, ино чанд ҳафтана шудаги ино? Ино як моҳа шудаги. Як моҳа 2 рӯза, 3 рӯз шуда, як моҳа шуда. Инҷа рабучка ҳаст, ломон бранга. Рабучка бисёр дорем фурӯши ҳаминҷода аст. Ино нархошон чанд сомон? Нархи ҳозир ин 35 сомон аст. 35 сомон як моҳаш, а? Як моҳа, як моҳа гузаштагӣ. Ина тамошо кунед, нархаш 35 сомон. Ҳамаш масъалаи ваксини чӯҷагиш кардагӣ, саломатиаш хуб. Ино ҳамаш ваксина кардагӣ? Ваксини чӯҷагиш мақсад 10 рӯза ба як бор ваксина мекунем. Фаҳмо. Ина мардони азиз, марҳамат, касоне ки бояд дар кор бошад, бемалол харидорӣ кунед мешавад. Як ҳафтанаш 20 сом, 25 сомон, инаш як моҳаш 30 чанд сомон гуфтем мешавад. Як моҳаш 40, ду моҳаш 40 сомон. Ду моҳаш 40 сомон, а? Ман инҷо ҳаст, аз ду моҳ дорем камтар калон, хабараш нест. Камтар ваё, а? Фурӯшӣ надорем аваюш. Инош ҳаст. Як моҳош ҳаст, а? Ҳаст, ҳаст. Ина мардони азиз, марҳамат. Ҳамин видео ба чанд та сорта нишон дода бошем, ҳамин сорта ҳастан барои фурӯш ба чӯҷаҳошон. Бемалол харидорӣ кунед мешавад. Худо хоҳад доставкашам иншоалло муомила карда барои шумо равон карда метиҳад. Агар видео маъқул шуда бошад, як лайк, подпискаро фаромӯш накунед. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, яъне ки Колхозобод мешавад. Бемалол шумо омада харидорӣ кунед мешавад. Доставкаам худо хоҳад ҳастанд. Кадомаш дар кор бошад барои шумо равон мекунад. WhatsApp қати видеозвонок кунед, кадомаш дар кор бошад бемалол барои шумо равон мекунад. Салим ака, ино чӣ хеле сорт, ино калон калон будааст, а? Ино тухм мекунад, а? Ино тухмӣ, ино асосӣ зоти тухмӣ ҳамин. Барои тухм ҳама ҷо ҳаст. Мо ина фабрика чиша гирифтем. Худамон мақсад тарбия кардем, ҳисоби хонагӣ, пагози худамон ба тобовар шудаги уҷай. Ина шароити хона ба бемалол ҳамин парварӣ кунад мешавад. Фурӯшӣ дорем ино. Ино ҳозир чанд моҳа шудаги ва нархош чанд сомон? Мокинаш чанд сом, хурӯзаш чанд сомон? Ино 85 сомон. Фурӯшӣ метавонем ҳаст. Ина як донаш мокионаш 85 сомон. 85 сомон. Хурӯзаш чӣ? Хурӯзшам ҳамроҳи ҳамино метем. Мақсад чанд дона мокион гирад, чандта хурӯз хуш карда метед? 5 та мокион ба якта хурӯз метем. Мақсад бисёртар харидорӣ кунед, 5 дона мокион ба якта хурӯз хуш карда метед. Акун хуш карда метед ки мақсад фақат мокион намегираду хурӯзам гирад. Ояндаш ба мақсад ҳамин маъқул шавад ва ҳамон зоти тухм ки ҳаст, тухмӣ. Барои хотире ки хурӯз метем бо мурғое ки курк мешавад ё инкубатор майдаҳо ҳаст, хоб бунан ҳамон тухми ҳамин чӯҷа мебарорад. Чӯҷа мебарорад, худо хоҳад, а? Чӯҷа мебарорад ояндаш ба. Касе агар кунад. Ино ҳамон корм додагӣ, а? Ино ҳамон корм мешавад. Ино кормошон. Ино тухм кардагӣ, уже тухм мекунад, а? Ино тухм мекунад. Як тухмоша нишон тем агар, не? Мана ин яшикчобам тухмаш ҳаст, мана диде. Ина мардон азиз, як даромада тухмашам нишон метиҳем. Ё бисмиллоҳ. Ана. Ина инҷо чорта тухм кардааст. Мо яшикҳо боло бояд тухм дошта бошад. Як бор обед тухмаша гирифтагием ина. Уже як бор чинда гирифта рафтагӣ, а? Мана инҷо бо тухм кардааст, баъд аз обед. Инҷо будааст ина. Тамошо кунед. Ин ҳамаш ино инкубаторский, а? Ино инкубаторский, зоти инкубаторский. Леки беҳад масъалаи тухм ба хуб. Нағза хуб. Ина мардон ҳаст. Нағз тухм мезанад. Тухми ин кадом сорт будаго? Ин сушка бора, ино нав аку тухм ба даромадагидааст. Ҳозир инҷо рафта бо нишонтан метем. Ҳозир инҷа ба ҳаст яшикчобам тухм кардааст, саҳари як бор чинда рафтааст. Дар инҷо ина тухм карда мондааст. Ина шароити хона ма бемалол мурғпарварӣ кунед мешавад. Ино ҷон ҳамаш ваксина кардаги, а? Ино ҳамаш масалан шароитҳои саломатиёш нағз. Касе гирад, доставка дорем ино. Акун доставка рокирош ай соҳиби фурӯшанда ме харид кардаги одам ме чӣ хел мешавад? Муомила карда мақсад, а? Муомила мекунем, да. Мисол 50-50 мешавад ми рокирош? Ман ба вай нашавад, вай бам мақсад чӣ нашавад. Сихам насӯзад, кабоб насӯзад. Албатта. Ай салом бошад. Ина мардон азиз тамошо кунед. Ҳозир бо дар онҷа дигар сорташ ҳам аст. Кадом сортша нишон метиҳем, худо хоҳад ҳозир? Ломбранд нишон. Ломбранд. Хоб, ина дар инҷо бо ҳамон ломбранд гуфтед, а Салим ако? Аҳа, ин ломбрандаш ами. Ина тамошо кунед, ломбранд мурғо ҳастанд. Ино акун чуҷош фурӯшӣ ме ино худашон фурӯшӣ ме? Не, ино чуҷош фурӯшия. Чуҷош, а? Чуҷош. Ино тухм барои тухм мо худамон. Аҳа. Мегӯем ки ина тамошо кунед. Ояндаш ба. Аҷоиб. Ино чуҷошон чанд сомон акун? Ино чуҷошам нархи ҳамон рабушка 20 сом, 25 сом як ҳафта инаша. Ҳамин хел дода метавонем. Ина тамошо кунем, барои тухма бисёр беҳтар будааст. Ин номо ай куҷо мебиёд? Ломбланто, домбланто, чун чи бало? Южный корейский ш мегӯн, тухма сифати хуб дорад. Тухми нағз мекунад. Тухми нағз, а? Хурусашам ин гӯштам беҳтарин. Нағз, ина як хуруса пештар нишон медиҳем. Чорвашам ҳаста, мисол ки гӯшт ба хуб, да? Аҳа. Ина барои мурғпарваро ин видеоро равон кунед, бардони азиз. Якта чуҷаш як ҳафтаинаш 25 сомон. Ҳамхела 20 сом, 25 сомон. Як ҳафтаинаш ҳаста 15 сомон. Ду ҳафтаина мешавад ба 20 сомон, 25 сомон. Хеле рӯзаш мисол ки дароз шавад, мо расходамон камакак вай мешавад, мо дида вай мекунем. Ина тамошо кунед. Худо хоҳад оянда ҳамхеле ҳозир чуҷоша нишон додед, надодем? Ай чуҷош ҳаста камтарак, айно нав хобундагиам, ҳозир аппарат ба ҳаст. Оянда ба иншоалло тайёр мешавад. Мешавад. Кай ба тайёр мешавад, худо хоҳад, чуҷо ино? Чуҷои ин иншоалло мумкин ки байни як 10 рӯза ба тайёр шавад. Тайёр мешавад. Мебурод, да? Аҳа, ина мардон азиз, агар дар кор бошанд, марҳамат бемалол шумо харидорӣ кунед мешавад. Чуҷо ино худо хоҳад 10 рӯз пас тайёр мешавад. Ҳозир рафта чуҷошам нишон медиҳем. Ино даруни ҳавёба ҳаст. Ҳозир хобундагием, буромадагӣ нест аст. Хай. Ҳаракат мекунем, мақсад касе ба вай ҳаст, тайёр мекунем. Ино нав тухм даромадагиам. Як тухмашам нишон медиҳем? Тухм кадаги, а? Ҳаст, ҳаст. Ҳозир як тухмашам нишон медиҳем. Ина тухмша тамошо кунед. Ин тухмо ҳамон ломбранд, а? Аҳа, ин тухмои ломбранд. Ломбранд тамошо кунед. Ин тухмаша шон фурӯшӣ не, фақат чуҷоша, на ака? Чуҷа фурӯшӣ дорем. Тухмаша тамошо кунед. Аҷоиб будааст. Нормал неки. Ина ду дона ҷава кардааст. Ино ҳозир Салим ако чанд ҳафта ина чанд моҳа шудаги ино? Ино ҳаста 6 моҳ дорад. 6 моҳ тухм кардааст ҳозир. Бо дорад инҷа ҳаста 4 моҳа гузаштагӣ, 5 моҳа зер кардааст. Ма ино майда майда ко? Ино 5 моҳа зер кардааст. Иншоалло тухма наздик мудигина. Қале омадааст барои тухма. Ина тамошо кунед. Мана ино 6 моҳа. Ин калонтар шуда. Ин хурусу ҳам 6 моҳа. Ино 6 моҳа. Хулас ҳозир рафта инкубатор як нишон дода мерем, ага не? Албатта. Хоб, ина мардон азиз инкубатор, инкубатор ба ҳамин тухмҳои омондагӣ. Ино акун чанд қаш омондаги томако? Ин мондаги инҷа ба 22-юм будааст наш. 22-юм ба? Аҳа. 22-юм 05-ум, 22-юм май мешад, а? Май 264 дона тухм дорад наш. 64 дона. 264 дона. 264 та. Ана худо хоҳад 20 рӯз пас мони тайёр мешад, а? Иншоалло, иншоалло. 22-юми май ба монда бошад, имрӯз ана 3-юми июн. 13 рӯз шудааст ме? 13 рӯз шудааст. 13 4 рӯз шудааст. Ина тамошо кунем, азиз. Ина як дарунша кушода нишон медиҳем. Ҳеҷ кор намекунад, а? Не, ҳозир як минут дақиқа. Як дақиқа ина тамошо кунем. Ин худаш автоматики то худа мегирад ё худатон тоб метиҳед? Не, ин автоматики тоб метиҳад, реле дора, худаш тоб метиҳад. Худо хоҳад бо ин якта якта баромада мегирад, а? Инҷа акун чанд намуд мондаги шумо? Инҷа ломбранд ҳастад, доминант ҳастад, ломбранд бисёртар ҳастад, доминант ҳастад, рабучка ҳам ҳаст. Рабучка ҳам ҳаст. Ин мардон аз ҳамон инкубатор будааст. Тамошо кунед.